шуғли дӯстдоштаи Путин чия? Чӣ кора мисол Путин нағз меяд гӯштингирра велосипед ҳайкунира ё ки авқотхӯрира? Пулгирира. салому алайкум ба ҳамаи тамошобинон, ба ҳамаи подписчикони канали АЧОИБ ТВ. Имрӯз як формати нави видеоро барои шумо ба навор мегирем. Мархамат, видеоро то охир тамошо кунед. Наи бародаро, наи братишко ҳамаш иштирокчи ҳамин барномаи моанд. Медонед чӣ барнома мегзарад? Не. ҳозир ростигам намедонанд чӣ гап пайда иҷа. ҳай тамошо кунед, иншоалло ки мефаҳмед. Короче барномаи хел мешавад. Як нафар медрояд дурун, як савол метим. Касе савола донист, соҳиби 5 сомон мешавад. Яке агар надонист, соҳиби 3 сомон мешавад. Барои чи соҳиби 3 сомон мешавад, баъд тамошо кунед, мефаҳмед. Рафтед. Короче як савол метем, агар донисти 5 сомон мегирӣ, надонисти 3 сомон мегирӣ. Медони барои чи 3 сомон мегирӣ? Не. Намедони? ҳозир мебинӣ. Саволе ки ай кадом намуд сатил об хӯрда намешавад? Сатил холӣ? Дуруста? Дуруста. Хе. Бишин. Короче иштирокчи якуми мо савола ҷавоб дод. Ози дар охири барнома сумта мегирем зикунаша. Дум иштирокчиро файрон мекунем. Як савол метем, ҷавоб доди 5 сомон мегирӣ. Ки ҷавоб надоди 3 сомон. Медони барои чи 3 сомон мегирӣ? Не. Намедони? Ҳозир мебинӣ худо. Барои чи ма чашмамо маҳкам мекунам, одаморо намебинам. Шумо ҳам хеле? Не, шумо хеле нест. Ё мебинад, на? Ту мебинӣ? Ма мебинам. Чашмоту пӯш. Мара мебинӣ? Кан чашмотуй ку. Чашмотуй ку мебинӣ? Мама хеле. Ҷавоб шафти? Намедонам. Намедонӣ? Барои ки чашмо маҳкам аст барои хая савол дига метим. Пойтахти ҷумҳурии Ӯзбекистон. Тошкент. Тошкент? Дуруста? Дуруста. Я борига биши. Ҷавоби шумо дуруст аст. Бахшиш барои ғалтидан. Шумо соҳиби 5 сомонӣ шудед. Ози дар охири барнома сумтона мегиред. Хафа нашед. Ози боз иштирокчиҳои дигарро файрон мекунед. Короче иштирокчии севими мо медони барнома чӣ хел рафтаст? Намедони? Барои ки ту дар берун бишӣ намедони. Ҳозир мебинем. Биё дар ҷо бишӣ баъд мефаҳмӣ. خب برنامه خیلکی یک سوال میتیم، اگر جواب شد دانستی صاحبی 5 سومون میشه، اگر ندانستی صاحبی 3 سومون میشه. بعد میدونی برای چی ندانستی و 3 سومون میگیری؟ نه. نمیدونی؟ خیلی میبینی. خب سوال خیلکی مورچه 10 پا داره یا که 3 پا؟ مورچه؟ 6 پا داره. چخیل ما واریانت شد گفتیستم مورچه 10 پا داره یا که 3 پا؟ تو میگوی 6 پا. خب یه سوال دیگه میتونیم. برای چی ما راه نگردم جون دمیستون؟ برای که شما حرکت نمیکنه. خیلی شما هم خیلی. اون وقتی که همین چیه که راه گشته باش راه نگردم میست جوشلا. خیلی اخی آدم راه نگردم رفتن میگرد. راه نگردم به طریق یکم اتومبیل یا دوچرخه میگردم با خیلی. یا چرخه میشه. خیلی سوال پورا جواب ندادید. یا سوال دیگه میتیم. امی آدم کلان شدنش میفهمه خودش؟ خودش
ба муҳлати ба муддати дароз ба миқдори 5-6 сол не кадом шав мисол ту калон шудагӣ медонӣ? не намефаҳмам. Мақсад ки худаш намефаҳмад, дигарон мефаҳманд, худаш намефаҳмад. Чӣ дигаро ба куҷо медонанд ки дигаро мисол ма кадом шахсе ки не гӯш кун. Мисол ма кай калон шудагӣ медонӣ? не ту дигарон мефаҳманд. не шахсе ки хати ҳамун зиндагӣ мекунад ба мурури замон ҳавай мефаҳмад ки чанд сантиметр чӣ хеле сайда ки худаш намефаҳмад. Ман дар назарам меша ки ами сиф якумин този ҳами қабудум ҳам хелиум ҳами қатавл шуда. тамошобинони азиз барномаи ҳазлу шухи да хафа нашед. хоб як савола ки оддӣ дига метиҳем. Парчами давлати Тоҷикистон чанд ранг дорад? 3 ранг. Дуруста? Дуруста. хоб раҳмат барои иштирок. шумо қариб ҳама саволот ҷавоби дуруст қариб ки гардондед. хайм камтар фаҳмонда тонистед. соҳиби 5 сомон шудед. зиҳнашед рӯзи охири барномада сумтона мегиред. ин тараф гузарем мо иштирокчии чорум файрод. хоб тамошобинони азиз ин иштирокчии чоруми барномаи мо. медонӣ барнома чӣ хел рафтест? Не. ягон хабар дарак надорем. бисёр нағз. хулоса барномаи хелаки дар аввали барнома ма шуморо гап задам. хай бо хел надидагӣ ба чашм рози ман мефаҳмам та бо як бор дига. як савол метиҳем. донистӣ соҳиби 5 сомон мешавӣ? хай мумкин ки 2 савол ё ки 3 савол метиҳем. донистӣ соҳиби 5 сомон мешавӣ, не ки надонистӣ соҳиби 3 сомон мешавӣ. медонӣ ки барои чӣ надонистанда 3 сомон мегирӣ? Не. намедонӣ. ҳозир мебинӣ худо. шуғли дӯстдоштаи Путин чӣ? чӣ кора мисол Путин нағз меяд гӯштингирра велосипед ҳайкунира ё ки авқотхӯрира? Пулгирира. шуғли дӯстдоштаи Путин розигап чия худ ман намедонам. бароям қа раҳмат барои ҷавоби гуфтагид. мисол марам шуғли дӯстдоштам пулгирия, агар пул додам мегирам. хоб як саволи мантиқи дига. ту чанд солаи? 17 сола. 17 сола. барои чӣ 17 солаи? барои ки калон шуд. барои ки 17 сола шуд. дар ёд дорӣ ки мисол кай калон шудагӣ? кадом шав мисол чанд сантиметр калон шудӣ? Не. медонам. ягон инсон медонад ки худаш кадом вақт калон мешавад? шав калон мешавад, рӯз калон мешавад? Не. ҳички намедонад. як вақт мебинӣ калон шуда. рост ис гаптам дуруст ост. як саволи дига метиҳем та. хоб Россия рафтагӣ? Не. не рафтани нестӣ? рафтаним. хоб як саволи дига метиҳем. барои чӣ мурғ таваллуд намекунад? хуб барои ки парранда я? як саволи оддии дига метиҳем. пингвин чанд сол умр мебинад? 10 сол, 20 сол, 100 сол, 1000 сол, 15 рӯз? намедонед? 100 сол. рости гап ҷавобша худ ман надум. бахшиш тамошобинои барнома ҳазлу шухи бароям қа чин саволе мисол айдаҳанмон биромад мо ягон чиз тайёр намекунем, савола метиҳем барои хандидани ҳам тамошобино. як саволи оддӣ, ҳами оддӣ ҳама оддитарина туда метиҳем. ҳамира ҷавоб гуфтӣ соҳиби 5 сомон мешавӣ. пойтахти Америка кадом шаҳр? Вашингтон. Вашингтон. дуруста? Дуруста. ин ғалтидан бароям ҷавоба гуфтан. бароям қа ҷавоба нодуруст гуфтан нагуфтам.
зиқ наша. Хоб тамошобинони азиз, ин барномаи Хазлу Шухи бародарои ягон та хафа нашен. Шумо соҳиби 5 сомонӣ шудед, дар охири барнома сумтона мегирен. Мархамат, мо иштирокчии дигара бо даъват мекунем дар инҷо. Хоб тамошобинони азиз, 4 иштирокчие ки мо доштем, соҳиби ҳар якташ соҳиби 5 сомонӣ шуданд. Ози сумшона дар дастшон метему. Агар бо ягон иштирокчии дигар пайдо шид, барномаро давом метем. Агар нашид, ба ҳамаи барномаи мо тамом мешавад. Ҳаматон розиед? 100% зиқ нашиде, ягон чон дар накард. 100% бо ҳамихе барномаҳо да иштирок мекунед. Гап нест ина соҳиби 5 сом ина хай суми майда надорум бахшиш. Буред майда кунед, сумтона бигиред. Обод бошед ама.